Салом, бинандаи азиз, ман Хиромон Бақозода нашри имрӯзаи Ахбори Озодиро тақдими шумо мекунам. Имрӯз 12 сентябр аст. Таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. Дар ҳоле ки артиши Украина поксозии минтақаҳо аз таҷовузгарони русро идома медиҳад, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар бораи нархи гаронии ҷанг ҳушдор додааст, ки онро мардуми Украинаву Русия пардохт хоҳанд кард. Президент Путин чунин намоиш медиҳад, ки бо баҳои гарони ояндаи мардумаш пои одамони зиёдро мехоҳад ба ин чиз бикашад. Таҳқиқи парвандаи рӯзноманигорони баъди ҳодисаҳои Бадахшон боздоштшуда идома дорад. Интизор меравад, ба зудӣ парвандаҳои онҳо ба додгоҳ хоҳад рафт. Як гурӯҳи синамосозони тоҷик умедвор аст, ки сериали сохтаи онҳо дар Тоҷикистон ба дили дӯстдорони сериалҳои хориҷӣ ҷой мешавад. Дар рӯзҳои ахир нерӯҳои Украина камаш 20 деҳаро дар шарқи ин кишвар аз нерӯҳои таҷовузгари Русия поксозӣ намуда, ҳамлаи ҷавобии худро бо муваффақият идома медиҳанд. Дар ҳамин ҳол котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Энтони Блинкен дар мулоқот бо дабири кулли НАТО Йенс Столтенберг вазъ дар Украина ва пешрафтҳои ахири артиши ин кишвар дар муқобили Русияро баррасӣ кардааст. Яке дигар аз мавзӯъҳои ин гуфтугӯҳо чолишҳои зимистони дар пеш истода дар шароити маҳдудияти газу нафти русӣ будааст. Блинкен гуфт, ки президенти Русия Владимир Путин энержиро чун силоҳ истифода мекунад. Идомаи мавзӯъ аз Муъмин Аҳмадӣ. Энтони Блинкен, котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ки ҳафтаи гузашта аз як беморхонаи кӯдакон дар Украина дидан кард, мегӯяд, сокинони мулкӣ, ба вижа занону кӯдакон, нархи гарони ҷангу оқибатҳои онро пардохт мекунанд. Блинкен, ки баъди дидани Украинаи дар ҳолати ҷанг ба Брюссел рафт, дар як нишасти матбуотие дар қароргоҳи НАТО гуфт, ки нархи гарони ҷангро мардуми Русия ҳам пардохт мекунанд. Шумори азими нерӯҳои Русия дар Украина қарор доранд ва боиси таассуф, фоҷиа ва даҳшат аст, ки президент Путин чунин намоиш медиҳад, ки бо баҳои гарони ояндаи мардумаш пои одамони зиёдро мехоҳад ба ин чиз бикашад. Блинкен гуфт, ки Русия наметавонад дуру дароз нерӯҳои худро таъмин кунад ва ба ҳамин хотир барои дарёфти силоҳ ба Эрону Кореяи Шимолӣ муроҷиат кардааст. Дар Ню-Йорк Русия ба баргузории ҷаласаи Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид даъват карда, ба қавли сафираш, мехоҳад Ғарбро барои ирсоли кӯмаки низомӣ ба Украина дар ҷанги маҷозие, ки аз ҷониби НАТО раҳбарӣ мешавад, интиқод кунад. Дабири кулли созмони НАТО Йенс Столтенберг аз ҳампаймонҳои созмон даъват кард, ки барои кӯмак ба артиши украинӣ дар сардиҳои зимистон сару либоси вижаи гарм, генератор, хайма ва дигар таҷҳизоти зарурӣ ирсол кунанд. Блинкен гуфт, ки дӯстони аврупоиашро дар зимистони сарди бегазу нафт танҳо намегузорад. Шумо ҳоло шоҳиди талошҳои бештари маъмурияти Байден ба хотири кӯмак дар ҳалли мушкилоти Аврупо, талоши ёрӣ дар буҳрони энержӣ ва ҳамзамон ҳифзи устувории сиёсат дар қиболи Украина, мисле ки 6-7 моҳи охир мебинем, мешавед. Зимни боздид аз дигар шаҳри аврупоии Прага, Ллойд Остин, вазири дифои Амрико, гуфт, ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва муттафиқонаш ҳар қадар зарур бошад, ба Украина ёрӣ хоҳанд кард. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Манбаъҳои Радиои Озодӣ мегӯянд, ташхис ё бозрасии суҳбатҳои блогери мустақил Абдусаттор Пирмуҳаммадзода анҷом шудааст ва гӯё ӯро дар содир кардани ҷиноят бар асоси моддаи ширкат дар фаъолияти ҳизбҳои сиёсии мамнӯъ ва ташвиқу мусоидати онҳо тариқи интернет гумонбар медонад. Маълум нест, ки Пирмуҳаммадзода, ки аз моҳи июл ба ин сӯ дар боздошт аст, чӣ назар дорад. Мисли ӯ блогерҳову журналистони мустақили дигар ҳам дар пушти панҷара мемонанд. Як хабаре шуд, ки ба зудӣ додгоҳи онҳо шурӯъ мешавад ва то куҷо ин гап рост аст, мепурсам аз ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод, ки ин мавзӯъро пайгирӣ кардааст. Салом Хиромон, салом бинандагони гиромӣ. Гуфтугӯҳо, ки журналистон ва блогерони боздоштшудаи тоҷикро хеле зуд ҳукм хоҳанд дод тасдиқ нашуданд. Зоҳиран мақомоти тафтишотӣ барои ин далелҳои кофӣ дар даст надоштааст. Ҳарчанд гуфта мешавад нисбати суҳбату видеоҳои онҳо ташхисҳои додгоҳӣ ва забоншиносӣ баргузор гаштааст. Аз ҷумла рӯзи 12 сентябр пайвандони Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, журналисти боздоштшудаи тоҷик, гуфтанд мақомоти тафтишотӣ додситонии Шомансур дар нисбати ӯ бо моддаи ширкат дар фаъолияти ҳизбҳои сиёсии мамнӯъ ва ташвиқу мусоидати онҳо тариқи интернет тафтиш пеш мебарад. Ба иттилои як манбаи наздик ба тафтишот, ҳафтаи гузашта ташхис ё бозрасии суҳбат ва видеоҳои Пирмуҳаммадзода аз тарафи гурӯҳи муфаттишони додситонӣ анҷом ёфтааст ва ӯро ба ҳамин ҷиноятҳо гумонбар медонанд. Моддаи мазкур аз 5 то 8 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Абдукарим Пирмуҳаммадзода, бародари Абдусаттор, рӯзи 12 сентябр ба Радиои Озодӣ гуфт санҷиши наворҳои ӯ 2 ҳафта идома намуд, дар ҳоле ки ҳамин наворҳояш дар саҳифаи YouTube нашр шуданд ва ин ки ӯро бо ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ айбдор кардан як туҳмат ва иттиҳоми беасос аст, мегӯяд ӯ. Мирзонаби, аз парвандаи дигар журналистон чӣ хабар? Намояндагони додситонии кулли Тоҷикистон мегӯянд алайҳи журналисти дигар Завқибек Саидаминӣ бар асоси моддаи даъват ба сарнагунии ҳокимият аз тариқи интернет ё бо истифода аз ваколати хидматӣ тафтиш идома дорад. Аз рӯи ин иттиҳом ба Завқибек Саидаминӣ аз 8 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. Вале боз ҳам бояд гуфт ки исботи ин айбнома бар пои наворҳои ин журналист дар YouTube тақрибан ғайримумкин дониста мешавад. Расонашиносон мегӯянд Завқибек Саидаминӣ, корманди пешини телевизиони давлатии Тоҷикистон, дар барномаҳояш аз хатти қонун берун набаромадааст. Назари ӯро ҳам ба парвандаи хешомандонаш намедонанд. Пайвандони Далери Имомалӣ, хабарнигори дигари боздоштшудаи тоҷик, мегӯянд наздики як моҳ мешавад аз аҳволи ӯ хабар надоранд ва натавонистанд бо ӯ мулоқот кунанд дар СИЗО. Аммо як манбаъ аз мақомоти тафтишотии ноҳияи Шомансур бидуни зикри номаш гуфт тафтиши парвандаи Далер Имомалӣ рӯзи 18 сентябр ба анҷом хоҳад расид ва дар назар аст додситонӣ айбномии ӯро ба додгоҳ пешниҳод кунад. Ҳоло рӯшан нест хабари пешинаи ба суд расидани парвандаи ӯ хато буд ё додгоҳ парвандаро барои нокомил буданаш пас гардондааст. Бале. Ва аз Абдуллоҳи Ғурбатӣ чӣ хабар, Мирзонаби? Бибинед, аз ҷараёни таҳқиқи парвандаи шарики Далери Имомалӣ, ҳамкори Азия Плюс, Абдуллоҳи Ғурбатӣ хабаре нест. Ҷолиб аст ки худи ӯ дар маҳбас аст ва филмаш дар ҷашнвораи Қазоқистон дар қатори беҳтарин филмҳо намоиш ёфт дода шуд ва сарнавишти журналисти дигари боздоштшудаи тоҷик Улфатхона Маҳмадшоев ҳамчунон норӯшан аст. Пас аз дархости додситонии кул аз додгоҳи олӣ, яъне 15 август, барои ба 25 соли зиндон маҳкум кардани ӯ инак як моҳ мегузарад, вале ҳанӯзам ҳукми ӯ содир нашудааст ва барои пайвандонаш норӯшан аст бо парвандаи ӯ чӣ мегузарад. Улфатхона Маҳмадшоева бо 8 моддаи кодекс ҷиноятӣ, аз ҷумла даъват барои сарнагун кардани ҳукумати қонунӣ гумонбар аст. Ва охири ҳафтаи гузашта ё дақиқтараш рӯзи 7 сентябр баррасии парвандаи журналист ва афсари пешини хадамоти амният Маҳмадсултон Мавлоназаров сар шуда то ҳанӯз идома дорад. Ҳарчанд мурофиа озод номида мешавад, хабарнигоронро ба он роҳ намедиҳанд. Мавлоназаров ба даъвати оммавӣ барои амалӣ кардани фаъолияти экстремистӣ тариқи интернет ва таҳқири ҳокимияти давлатӣ тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ айбдор мешавад. Яке аз пайвандони Муҳаммади Султон гуфт бародараш ҳафтаи гузашта бо ӯ дар боздоштгоҳи муваққатӣ мулоқот кардааст, аз саломатӣ шикоят накардааст, вале гуфтааст гуноҳ надорад ва ҳар чизе дар Фейсбук навиштааст ҳанӯз ҳаст ва ҳар кас метавонад ба он баҳо диҳад. Хулоса, тундгароӣ накарда намояндаи ҳокимияти давлатиро низ таҳқир накардааст. Ин аст. Ташаккур. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод ба таври муфассал ҷараёни таҳқиқи парвандаҳои журналистони боздоштшуда дар 4 моҳи охирро бозгӯ кард. Бинандаи гиромӣ, соати пахши барномаҳои телевизионии Радиои Озодӣ аз рӯзи 1 октябр тағйир меёбад. Аз он рӯз ба баъд пахши мустақими барномаи Ахбори Озодӣ соати 19 ва ё 7 шом ба вақти Душанбе ва соати 17 ба вақти Москав оғоз меёбад. Лутфан ёддошт кунед ва ба дӯстонатон ҳам бирасонеду бо Радиои Озодӣ бимонед. Як гурӯҳи эҷодкорони ҷавон талош дорад одатҳои ҳаводорони сериалҳоро дар Тоҷикистон дигар карда, меҳри онҳоро ба филмҳои ватанӣ бедор кунад. Сериали наве бо исми Қишлоқи сангин бо кӯмаки сарпарастон ва ихтиёриён бардошта шудааст ва студияи касбии синамои Тоҷикфилм дар таҳияи он ҳузур надошт. Намоиши аввалин бахшҳои ин сериал дар Душанбе барпо шуд ва ҳанӯз маълум нест, ки онро чӣ ояндае интизор аст, вале муаллифонаш дар суҳбат бо Искандари Фирӯз ва Барот Юсуфӣ гуфтанд, ки интизороташон аз дурнамои филм хеле калон аст. Анушервон. Дар саҳни ҳавлии маркази ҳунарҳои мардумӣ, ки қаблан масҷиди маҳаллаи Навободи шаҳри Душанбе буд, нахустин бахшҳои сериёли «Қишлоқи сангин» баргузор шуд. Коргардони филм Илҳомҷон Фозилов мегӯяд, гурӯҳе аз ҳунармандон тасмим гирифтаанд сериёле таҳия кунанд, ки то андозаи ҷойгоҳи сериолҳои хориҷиро танг кунад. Бе ёрдами сарпарастҳо хеле проектҳо шида наметавонанд. Дӯстои мо, сарпарасти кулли ҳамин проект ширкати букмекерии «Рахш», ҳазор раҳмат ба шумо, ки поддержка кардем. Нӯшокии проект «Сиёма». Ба қавли коргардон, ҳам ҳунармандон, ҳам масъулони сабти овоз, рассомон ва ҳам либосдӯзон омода шуданд бидуни маош ин корро анҷом диҳанд. Филмсозон барои кӯмак ба «Тоҷикфилм» ҳатто муроҷиат ҳам накардаанд. Достони филм аз ишқи ду ҷавон иборат аст, ки хонаводаҳояшон зидди издивоҷи онҳоянд. Қурбони Собир, ҳунарманди саршиноси театр ва синамои тоҷик, гуфт, ки талоши ҷавонон барои таҳияи сериол қобили таҳсин аст, аммо дар ин филм аз камбудиҳои зиёде мушоҳида мешавад. Ман бар он ақидаам, ки бояд зудтар, фарз кардем, ҳарчи тезтар, фарз кардем, дасти ҳукумату дасти ақаллан дасти онҳое бошанд, ки сарватманданд, масалан, пули бисёр доранд ва масалан намедонанд куҷо сарфаш кунанд, яъне ин имкон ҳаст, ки дар ин корҳо сарф кунанд, барои он ки бачаҳо масалан дар канори ҳатто ду нафар, фарз кардем, одами тасодуфӣ дар филм ворид шуда, як нафар агар ҳирфаӣ вуҷуд дошта бошад, як коре карда ин чизҳоро мепӯшонанд, ҷуброн мекунанд. Давлатмурод Каримов, филмноманависи тоҷик, дар маросими муаррифии ин сериол аз он интиқод кард, ки баъд аз тамошои ду қисмати аввали он натавонистааст паёми онро дарк кунад. Ҳар як филм дар худ паёме дорад, ҳар як асар дар худ паёме дорад ва ана ҳамин филматон кӯшиш кунед, ки дар худ як паём дошта бошад. Паёми дӯстӣ аст, паёме гӯем, ки ишқ аст, муҳаббат аст. Ана ҳамон паём бояд ки сарахбори филми шумо бошад. Ва дар филми шумо ҳар як филм дар худ мисли асаре муқаддима дорад. Ман ана ҳамон муқаддимаро дар филми шумо надидам. Коргардонҳои соҳибтаҷриба мегӯянд, бо вуҷуди ошкор шудани камбудиҳои зиёд дар ин сериол, талоши ҷавонони ҳунарманд боиси дастгирӣ аст, зеро феълан ҳамин ҷавонон талош доранд синамои тоҷик рӯи об бимонад. Соли 2021 синамогарони тоҷик дар маҷмӯъ ду филми ҳунарӣ, ду филми кӯтоҳ ва ду филми мустанад офариданд. Раҳбарияти «Тоҷикфилм» гуфта буд, бо назардошти маблағҳои ҷудошуда аз буҷаи кишвар тавони таҳияи филми бештарро надоранд, аммо соҳибназарон ба камбуди мутахассисони арсаи филмсозӣ, аз филмноманависон сар карда то ороишгару нурпардоз дар «Тоҷикфилм» таъкид мекунанд. Ба як хабари хуши дигар: як филми сохтаи «Тоҷикфилм» барандаи ҷоизаи ҷашнвораи филмҳои мусалмонӣ дар шаҳри Қазон шуд. Коргардони тоҷик Умедшо Мирзоширинов ҷоизаи аввалро дар бахши филмҳои кӯтоҳметра ба даст овард ва дар суҳбаташ бо Радиои Озодӣ гуфт, аз муваффақияти филми сохташуда дар Тоҷикистон бисёр хушнуд аст. Мирзоширинов гуфт, филми 26 дақиқагии ӯ бар асари Сайф Раҳимзоди Афардӣ «Додараки фариштаҳо» бештар як моҷарои психологии ҷаҳони тахаюлии як кӯдакро бозгӯ мекунад, ки дар фикри дарки дурусти зиндагӣ ва қазовати ҳарфу рафтори волидонаш мебошад. Филми тоҷикӣ дар миёни 12 довталаби ҷоизаи беҳтарин филми кӯтоҳи бадеӣ баранда шудааст. Ва як хабари дигар: фардо, 13 сентябр, попи Рум Франсиск сафари серӯзаш ба Қазоқистонро аз ширкат дар ҷаласаи раҳбарони динҳои ҷаҳонӣ ва анъанавӣ шурӯъ мекунад. Дар ин ҷаласа аз Тоҷикистон муфтӣ Саидмукаррам Абдуқодирзода, раиси Шӯрои уламо, иштирок хоҳад кард. Вазорати корҳои хориҷии Қазоқистон гуфт, ки соли ҷорӣ дар ин ҷаласа наздики 100 нафар аз 50 давлати дунё даъват шуданд. Попи Рум Франсиск пеш аз нахустин сафараш ба Қазоқистон дар муроҷиат ба тарафдоронаш дар майдони Пётри Муқаддас дар Ватикан гуфт, ин имконияте мешавад барои дидор бо намояндагони динҳои дигар ва гуфтугӯ бо онҳо ба хотири даст ёфтан ба сулҳе, ки ҳамаи мо ташнаи он ҳастем. Зимнан, попи Рум ният дорад дар ин сафараш ба Қазоқистон бо патриархи калисои православии Русия Кирилл ҳам мулоқот кунад. Ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук, Одноклассники ва Твиттер пайдо кунед.